ҳарчанд мо мехоҳем ки ҷомеаро беҷиноят бубинем, аммо афроди бадрафтору ҷиноятпеша аз худ дарак медиҳанд ва хоҳиши мардуми росткору хушрафтор орзуи ҳамешагӣ боқӣ мемонад. Дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷинояти қаллобӣ бисёр лаҳзаинаро ба қайд гирифтанд. гумонбаршудаи ҷинояти мазкур Абдураҳмон Раҳмонов сокини ҳамин ноҳия ҳарчанд қаблан бо ҷурми қаллобӣ суд шудааст, ҳамин гуна кирдорро боз такрор намуд. муроҷиати 5 нафар ҷабрдида ба мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров оиди ҳимояи ҳуқуқҳои молумулкӣ ва рӯёнидани зарар сабаб шуд, ки нисбати шаҳрванд Раҳмонов Абдураҳмон Абдусатторович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои мардумфиребӣ ва содир намудани ҷинояти қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. бо ваъдаи пас аз 2 ҳафта пардохти арзиши мол гумонбаршуда аз 5 нафар сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маҳсулоти ғалладонагии биринҷро насия ба даст оварда дар идома ваъдахилофӣ намуда аз додани маблағи он сарпечӣ кардааст. ин касб ҳама ҷо боварӣ қатъӣ дод, ки мо тиллозаводу кор мекунем, унҷо 600-700 нафар коргаро ҳай. як моҳа мо 2-3 тон биринҷ мерасад. хеле боварӣ дорад. аз 1 тонна 130 килограмм то 5 тонна биринҷи шаҳрвандон, ки аксарияти онҳо деҳқони шоликор мебошанд, бо роҳи фиреб аз ҷониби гумонбаршуда Раҳмонов тасарруф шудааст. камтарин зарар 10744 сомонӣ ва аз ҳама бештар 45000 сомониро ташкил медиҳад. шартномаи хариду фурӯш моҳи ноябри соли 2020, моҳҳои апрел, май ва августи соли 2021 баста шуда, то ҳанӯз аз пардохти маблағи маҳсулот дарак нест ва ҷабрдидаҳо баъди сарсонию интизориҳои бенатиҷа ба милитсия муроҷиат карданд. моҳи июнанда омда пешман буд, 100 кило биринҷ гирифт, бояд тиллозавод ба ош када метиҳаму мо ҳар маҳ 3 тон биринҷ мегирем гу. 100 кило гирифт, пула оварда дод, баъд 3 тонда гирифт, мунки кор кард, насия 10 рӯз, мобайни 10 рӯз ба пула оварда метиҳам гуфта 20 август ба 5 тонна биринҷ гирифт, миқдори 9 сомони ҳар 1 килограммаш. ҳамун исе Абдураҳмон нест, мана пула барнагардон. ҷабрдидаҳо нишондод медиҳанд, ки Абдураҳмон Раҳмонов худро ошпази корхонаи саноатӣ муаррифӣ карда ба боварияшон даромад. дар рафти тафтишоти пешакӣ муайян гардид, ки дар асл ин тавр нест ва гумонбаршуда бо мақсади фурӯхтан ва ба даст овардани фоида маҳсулотро гирифтааст. ҳамчунин ба фарзияи дигар гумонбаршуда биринҷро бо арзиши 9 сомонӣ насия гирифта 7 сомонӣ фурӯхтааст, ки чунин амал баралоққасдона ва тақаллубкорӣ аст. вобаста ба шахсияти шаҳрванд Абдураҳмон Раҳмонов тафтишот маълумот медиҳад, ки соли 2018 бо ҷурми қаллобӣ суд шудааст. айни ҳол ӯ дар 5 ҳолат бо сӯистифода аз боварӣ зиёда аз 114 000 сомонии ҷабрдидаҳоро ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. нафароне аз ҳаракатҳои ҷиноятии Раҳмонов зарардида метавонанд ба мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муроҷиат намоянд.